дар сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти суғд мизи мудаввар баргузор гардид. Он ҷавонон пайравони пешвои миллат унвон гирифта ба 30-юмин солгарди таҷлили иҷлоси 16-уми шӯрои олии кишвар бахшида шуд. Дар ҷамъомади мазкур масъулини сарраёсати ҳифзи муҳити вилояти суғд, кормандони ҷавони ин ниҳоди давлатӣ ва масъулини раёсати кор бо ҷавонони вилояти суғд иштирок намуданд. Сардори сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти суғд дар маърузааш аз заҳматҳои пешвои миллат ҷиҳати ба даст овардани сулҳу оромӣ ёдовар шуд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дилу нияти нек замони идории давлатро дар замони бениҳоят ҳассос ки хавфи пароканда шудани давлат аз байн рафтани миллати тоҷик баръало эҳсос мегардид. Бар ӯҳда гирифтанд ва дар як муддати кӯтоҳ шӯълаи умедро ба фардои дурахшон дар қалби ҳар як фарди миллат фурӯзон намуд. Андешаҳои созандаи пешвои миллат омили пешбаранда ва такмилдиҳандаи давлати миллии тоҷикон буда аз марҳилаҳои аввали соҳибистиқлоли кишвар то имрӯз ба ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мемонад. 16 ноябри соли 1992 дар қасри Арбоб иҷлоси 16-уми шӯрои олии Тоҷикистон баргузор гардида буд ки ҳамчун иҷлосии таърихиву тақдирсоз барои мардуми кишвар маҳсуб меёбад. маҳз дар ҳамин иҷлосия бори аввал Эмомалӣ Раҳмон раиси шӯрои олии кишвар интихоб гардида оташи ҷанги шаҳрвандиро хомӯш кард. дар Тоҷикистон сулҳу оромӣ пойдору ба мардумаш зиндагии осоишта насиб гардид. саҳифаҳои таърихӣ агар бингарем, бо баробари ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ Тоҷикистон ба гирдоби ҷанги шаҳрвандӣ гирифтор гардид ва новобаста аз оне ки парлумони касбӣ набуд, агар 9 сентябри соли 1991 расман худро соҳиби истиқлол эълон карда бошад, аввалин шуда дар иттиҳоди давлатҳои мустақил СНГ аввалин давлате буд ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавононро дар таърихи 13 марти соли 1992 қабул кард. ва агар аз саҳифаҳои таърихӣ ҳамаи шумо хуб огаҳӣ доред ки агар 16 ноябр ҷаласаи иҷлосаи 16-уми шӯрои олӣ оғоз шуда бошад, 19 ноябр ба ҳайси раиси шӯрои олӣ пешвои муъаззами миллат интихоб шуданд ва ҳамагӣ 2 моҳ пас аввалин мулоқоти он кас новобаста аз оне ки фазои нотинҷӣ буд, сохторҳои давлативу мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ пурра фалаҷ буд, артиши миллӣ умуман вуҷуд надошт. аввалин мулоқот бо ҷавонони ҳамон давр баргузор шуд санаи 2 феврали соли 1993, ҳамагӣ пас аз 2 моҳ ва дар ҳамонҷо қайд карданд ки Тоҷикистонро ҳамроҳ бунёд мекунад. барои ҳамин аз аввал дастгирии сиёсати давлатии ҷавонон дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи пешвои муъаззами миллат қарор дошт ва маҳз ҳамин иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон тамоми тадбирҳои созандагиву бунёдкории пешвои муъаззами миллатро кадри ҷавони ҳамон даврро ба инобат гирифта дар анҷумани худ соли 1994 номзадии пешвои муъаззами миллатро ба ҳайси президенти мамлакат пешниҳод кард. гуфта шуд ки маҳз таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ҷиҳати дастгирии ҷавонон буд ки имрӯз ин қишри ҷомеа дар тамоми соҳаҳо фаъолияти пурсамар дорад. аз ҷумла имрӯз дар сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти суғд 74% кормандон аз ҳисоби ҷавонони фаъолу болаёқат мебошанд. имрӯз сарраёсат бо иттифоқи ҷавонони вилояти суғд ҳамкории зичро ба роҳ мондааст. дар мулоқоти имрӯза барои ҳамкории дуҷониба ва саҳм гузоштан барои дастгирии ҷавонон чанде аз масъулини сарраёсат бо сипоснома сарфароз гардиданд. бояд қайд намуд ки баргузории ин гуна мулоқотҳо дар доираи нақшаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд дар тамоми сохторҳои давлатӣ баргузор гардида истодааст. он ба ҷашни 30-юмин солгарди иҷлоси 16-уми шӯрои олии кишвар бахшида шудааст.